тасаввур кунед, ки шумо ҳамчун муҳоҷири меҳнатӣ маблағи кофӣ ба даст овардед. ҳаяҷон ва шодӣ шуморо фаро мегирад. аммо хароҷотҳо низ зиёданд. ба хона пул мефиристед, телефони нав мехаред, қарзҳои пешинаро бармегардонед. пас аз чанд рӯз маблағ низ тамом мешавад. ҳамин тавр шумо на пул пасандоз карда метавонеду на ба ҳадафҳои дергузоштаи худ расида метавонед. дар ин ҳолат чӣ бояд кард? барои пешгирӣ аз чунин вазъиятҳо муҳим аст, ки на танҳо пул кор кунед, балки дуруст идора кардани онро низ омӯзед. инҷо чанд роҳи осон барои идоракунии самараноки буҷа. муайян кардани ҳадафҳо. мақсад гузоред, ки пулатонро барои чӣ ҷамъ мекунед? харидани хона, таълими фарзандон ё ягон чизи дигар. ҳар моҳ як қисми пулро барои расидан ба ин мақсад пасандоз кунед. пул барои ҳолатҳои фавқулода. як миқдор пулро барои ҳолатҳои ногаҳонӣ мисли беморӣ ё бекор мондан нигоҳ доред. бо маблағи кам шурӯъ кунед. ҳар моҳ 10% маошатонро пасандоз кунед. идораи хароҷот. усули 5-30-20ро истифода баред, яъне 50% барои чизҳои муҳим, манзил, хӯрока, нақлиёт, 30% барои хароҷоти шахсӣ ва 20% дигар барои пасандоз. назорати хароҷот. ҳар боре ки пул харҷ мекунед, қайд кунед. ин ба шумо кӯмак мекунад, ки бифаҳмед пулатон ба куҷо меравад ва чӣ гуна метавонед камтар сарф кунед. масалан, агар мебинед, ки барои қаҳвахонаҳо зиёд пул медиҳед, метавонед бештар дар хона хӯрок омода кунед. саводнокии молиявӣ хеле муҳим аст. агар мехоҳед то зиндагии молиявии худро тағйир диҳед ва орзуҳои тиҷоратиатонро ба воқеият табдил диҳед, ба курси саводнокии молиявӣ ва пешбурди тиҷорати сабз номнавис шавед. дар ин курс шумо меомӯзед чӣ гуна буҷаи шахсӣ ва тиҷоратиро тартиб дода онро самаранок идора кунед. асрори пешбурди тиҷорати муваффақро кашф намуда аввалин нақшаи тиҷоратии худро тартиб диҳед. чӣ гуна ба тиҷорати сабз машғул шавед ва барои рушди устувор саҳм гузоред. курси мазкур ройгон дар платформаи smarthub.tj ҷойгир аст. барои дастрас кардани курс ба сомонаи smarthub.tj ворид шавед. дар он сабти ном кунед. барои сабти ном тугмачаи ба қайдгириро зер кунед ва ном, насаб, почтаи электронии худро навишта як рамзи нав фикр кунед. баъд аз он тугмаи ба қайдгириро зер кунед. фаромӯш накунед, ки ба почтаи электронии шумо мактуб барои тасдиқ меравад. даромада албатта тугмаи verify email address, яъне тасдиқ мекунамро зер кунед. бо ҳамин тамом шумо аллакай ба қайд гирифтед худро. акнун курси саводнокии молиявӣ ва пешбурди тиҷорати сабзро интихоб карда омӯзишро оғоз кунед. фаромӯш накунед, ки курс мустақилона баргузор мегардад ва шумо онро бо таври онлайн дилхоҳ вақт аз дилхоҳ ҷой гузашта метавонед. баъд аз гузаштани ҳар дарс тугмачаи давомро зер кунед, то рафти курсатон зиёд шавад. ҳангоми пурра ба итмом расонидани курс дар муддати 3 рӯз ба шумо сертификат равон карда мешавад. худди ҳозир ба курс ҳамроҳ шавед ва саҳифаи нави зиндагии худро оғоз кунед.